зарбулмасалу мақолҳои ҳабашӣ. дар торикӣ чароғ ва дар фақирӣ ақл лозим аст. дар синни 90-солагӣ саломатӣ дигар бо ту нест. агар ки бо дузд ҳамроҳед, мебоист муҳофизаш бошед. дар бо андозаи доштааш боз мешавад. барои ононе ки бемории худро пинҳон мекунанд, дору нест. хабари бад парвоз мекунад ва хабари хуш дар ҷое хобидааст. агар мардум муттаҳид шаванд, метавонанд шеърро боз доранд. агар дарё хушк шавад, моҳӣ аз байн меравад. ба даҳони баста магаз дохил намешавад. дарахт чӣ гуна бошад, шохаҳояш ба ӯ монанд мешаванд. агар дар хона соҳибхона набошад, оташ гармӣ намедиҳад. ҳангоми суханронии беақл, доно бояд сукутро пеша кунад. агар ба дӯсти ту тӯҳмат кунанд, ҳамчунон аст ки ба ту тӯҳмат карданд. агар наздикон ба ҳам муттаҳид бошанд, мушкилиҳо ҳеҷанд.